ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. Рости гап муддати чанд сол мешавад, ки ман ҳамчун соҳибкор дар бозори Корвон кор ва фаъолият мекунам. Аз ин рӯ ба хулосае омадам, ки чизеро ҳам ки набошад, кам аз намуди маҳсулотҳое, ки дар бозори Корвон ҳаст, ба шумо ба навор гирифта нишон диҳам. Барои аввали кор ман навореро аз дукони майдаҳаки худам оғоз кардам. Гарчанде ки дукони ман майдаҳакам ки бошад, вале ин ҷо ман тавонистам якчанд намуди резинкаҳо паплинҳоро ҷой кунам. қатори аввале ки айни ҳол шумо тамошо мекунед, резинкаҳои якранг ва паплинҳои гулдор мебошад. қисми поёнӣ бошад паплинҳои бесанг, қисми болоӣ бошад паплинҳои сангчадор, яъне нигинадор. ҳамеша паплинҳои нигинадор аз бенигина дар нарх фарқкунанда ҳастанд. ин ҷо резинкаҳо ба чашм мерасад. зимистон қатори аввал пур аз резинкаҳои якрангу ранга буданд, вале оҳиста оҳиста ки боду ҳаво ки тағйир меёбад, талаботи мардум ба ин намуди паплин зиёд мегардад, махсусан бонувон. барои ҳамин мо ҷои резинкаҳоро оҳиста оҳиста ба паплин иваз кардем. ин ҷо паплинҳои тигрӣ, гулҳои гулмайда, нақшҳои атласӣ ба назар мерасанд. ана ин ҷо бошад паплинҳои туёнаам ҳаст 3 метр 25 сомон. резинкааш бошад 3 метр 30 сомон. ин намуди паплину резинкаҳоро дар тӯйҳо бисёр истифода мебаранд. ана ин намудҳош паплинҳои гулдори сангчадор. ҳар намуд гулҳо ҳастанд. дар байнашон доинг ҳаст, слинг аст, аз ҷиҳати сифат фарқкунанда ҳастанд. ана ино гулҳои доинго, паплинҳои сифаташон баланд, паплинҳое ки айни ҳол ба фурӯш бароварда шудаанд. дар байни инҳо гулҳое ҳастанд, ки пештара ҳам буданд, вале бо талаботи мардум мо онҳоро дубора боз ба фурӯш баровардем. чунки ҳаст нафаре ки аз ин гул то ҳозир ҷустуҷӯ мекунад, вале дар баробари дидани ин намуд паплинҳо онҳоро харидорӣ мекунанд. ана ин гулаш гули гулмайда, сифаташ доинг. иншоалло ки шумо лайкро фаромӯш накунед дӯстон, ва мо дар шумораҳои оянда якчанд намуди сифатҳои паплинҳоро ба шумо нишон медиҳем. паплинҳо аз ҷиҳати сифатҳо фарқкунанда ҳастанд. масалан доранд сифатҳое ки слинг номгузорӣ шуданд, доранд сифатҳое ки луба номгузорӣ шуданд, доранд сифатҳое ки лучи номгузорӣ шуданд, доранд сифатҳое ки лулу номгузорӣ шуданд. барои ҳамин шумо лайкро фаромӯш накунед, ва мо дар шумораи оянда иншоалло ки дар бораи сифати паплинҳо ба шумо шарҳ медиҳем. ин ҷо расидем мо ба охири навори имрӯза. ба ҳамаи шумо тансиативу хонаводагиро орзумандам. хайр, то шумораҳои оянда.